салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Анами намуд паплинои доинги гилмайдаи 3 санга овардем. Духтарако растчот гире раги ин сабзи хушрӯай камтар телефонда сафед омадаи сабзи серангтаракай. Нархиш духтаро 80 сомонӣ. Диден аҷоибот хушрӯ. Касе харидораи марҳамат ватсап дар рӯи экран ҳаст, нависед. Насиб навори ояндада сафедошам пешниҳод мекунам. Заказ нагирифта доставка мекунем. Духтарако бо атласи дорем. Ранги сабзай, анам хели 3 сангаҳак. Нархирам ҳамчин духтаро 3 метраш 80 сомонӣ духтаро. Чизе ки мо нарх мегем, бисёр одам мепурсад ки 3 метри материал 300 сомон ё ки 3 метраш 300 сомон. Хеле мақсад метра нархшо намегем. 3 метри гатои мемегем, 3 метр ки курта меша ҳамура нархшо мегем. Ирам ҳамчин духтарако нархаш 80 сомонӣ. Ин духтарако бо як сабзаки аҷоибот хушрӯи салатви. Ирам ҳамчин духтарако хушрӯи ма 3 метраш 80 сомон. Дидем? Сангошин Сваровский духтаро. Паплине 3 санга бисёр мепурсем, ба хоҳиши шумо навор кардем. Ин духтарако бо як 3 сангаи дигар дар нусхаи анами намуд қариби чаканда нападоби чакана иклаш чихадина. Диден? Ишам аҷоибот хушрӯ. Ирам ҳамчунин духтаро 3 метраш 80 сомонӣ. Ба духтарои хушрӯи ма ини намуд бо гилмайда бо нигинаи сабзакак аҷоибот хушрӯишам ҳамчунин духтаро 80 сомон. ин духтарако бо як ранги сабзи талхабарг барои бибиҳо сангдорак. Демишам хушрӯ аҷоибот 80 сомонӣ.